бародари азиз, ина бародари хабарҳои теҷерӯ, ина ташкилиш барои меҳмонош ҷазбаст. Чӣ гуфтани дар канали Самбои ТВ Екатеринбург я сухан кун? Ина дар якҷо зиндагӣ мекунанд, оз мерем мебинем шумо. Чим дорам? Хабарҳои теҷерӯ дар сеюм этаж зиндагӣ мекунанд. Файл мумкад дар аввал мумкад меҳмонӣ банд айна блогерро Екатеринбурга маша гирифтам. Катим омад. Додарш ва аввал мумкад бо навбати ча. Социяки ку. Салом алейкум. Шози тени саломату. Харак хароб било, давом мехоҳӣ. Нист мешав ҳаме. Хабарҳои теҷерӯ, подпишись на мой канал. Ина бачаҳои ғариба тамошо кунед ҷои хонашона, полички не бача. Инҷа фақат чӣ гуфтани дар канали Самбои ТВ Екатеринбург? Дар канали Самбои ТВ Екатеринбург гуфтанем ки бародаро зинда бошем ки дастгирӣ кунем. Ина мо вохӯрӣ бо Самбои ТВ Екатеринбург канали моро аёд нарорем. Хабарҳои теҷерӯ сулитаи канал дар описани ҳамин видео мешавад. Омадем бугу омадем ранги Самбои ТВ Екатеринбург мурғ биёрем вақта. Ина омад не шерина. Саломат бошед ина. Бошед намакаса. Касе омад фуромӯш накуна. И бачаҳо дар ғарибияй ҷизбиза қатитон биёрем. Кӯмек не бача. Руғона дар наки бо. Ин хе бародарони азиз, мо бо ҳам дӯстем дар ғарибӣ омада якдигарро хабар мегирем. Мегӯянд ки хабаргирӣ омад дасти холӣ наё. Барои ҳамқа барои хабарҳои теҷерӯ хабаргирӣ зинда бод. Ко ҳам мада мераса. Марҳамат ба меҳмонии мо. Ба канали Самбои ТВ Екатеринбург биен агар ҳамира пур мекунам да. Иҷа хаяка хабарҳои теҷерӯ аст. Басаям қа. Кам хӯрам, ҳамеша бухӯрам. Ина нишон додам. Бо куҷоша нишон додам. Уша биё, тамоша биё. Дар камера буғалтам. ина дига бо зинда иҷа. Баъди мурғо рагҷо ай халал хардаги ки ай магазин теҷерӯ. Мурғои арзон гуфта ай чи магазин харда. Бародаро камташ пухтай бачаро угаша накам. Возьмите. Кушайте, не берите талерку, только один штук забери. Вот беги, я дона беги. Ина бача, ина шеринар аби. Шеринар, боштои тон хуш омаде ба канали хабарҳои теҷерӯ ва Самбои ТВ Екатеринбург. Боштои тон, кӯ аз сухан кирад ной? Ҳоло бахир қувва бигирем. Ина бародаро, чӣ ки шумо дидем мо дар меҳмонии канали хабарҳои теҷерӯ имрӯз бо як чанд рӯз пеш дар канали Садои умед будем. Бовар кунед ба пеши ин бародар омадан ба пеши Садои умед рафтана авида Тоҷикистон мерафтем мамку осонтар буд. Бовар кунед. Ана боз дар канали олами музико мусиқӣ будем ислом, канали исломда дар ош плов ки ҳамаро насиҳат карда ба ин блогеро ба ҳамин чиё ки хатоиро баҳс кунем. Аки и дӯстия, рафиқия, и бародария. Ин хатои нест, барои широи нар чӣ мешавад? Меҳмони даъват мекунем ё вай меҳмон нест, меҳмоне ки пешкиш мекардем ё вай меҳмон атои худо аст. Баланқа мо ҳар куҷо рафтан мегирем. Бародарро хабар мегирем то ки бародаро дар тоқа дар як квартира хиш тоқа ҳеҷ нест. Кам хӯрам, ҳамеша хӯрам. Кам гардем, бо хабаршон мегирем, хеле дилшон пур мешавад. Насиб бошам мо меҳмонии Самбои ТВ Екатеринбург мерем. ҳамин кортона бисёртар кунем. Ягон ташкили гурда намекунад биёям. Насиб мерем. Садои умед омада буд. Ҷигори қади гуфтам фандиш ки будем як шашлик пашлик хай. Молодец, Садои умедам дар канали мо омада иштирок кардагӣ буд. Ба меҳмони мо шаҳри Екатеринбург омад ки худ дар шаҳри Екатеринбург камтар дуртарак зиндагӣ мекунам. Омада буд. Ман бародар мо хабарҳои теҷерӯ зинда бош. Ням. Атини ням. Нао ҷабо ням раби.
Ay!